ассалому алайкум бинандагони шабакаи аловидин буриев. имрӯз дар дили шаб соати 2 ба вақти душанбе размандаи тоҷик Нурло Алиев уқоби тоҷик дар муқобили яке аз размандагони дигари амрикоӣ ворidi ҳамин гуна афтагон ё худ қафасе ки ҳаст инҷо мо мебинед ва ман маҳз ба хотири овардам ки инҷо шумо ҳам бубиед ки инҷо на танҳо Нурло дигар бачаҳо ҳам омода мешаванд ки ба ҳамон гурӯҳи UFC ҳамроҳ шаванд ва тавонанд ки шарафи Тоҷикистонро боло бардоранд. Мо ба Нурло Алиев барори кор мехоҳем ва ҳоло инҷо омадем ки бо як гузорише таби шуморо шод гардонем. Ман Сардоров Қосим, аъзои мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба санъати муроҳибаи омехта. Ман ду қаҳрамони ҷаҳон шудам дар ин риштаи варзиш ва чемпиони Осиё. Хуб, шумо аз мусобиқае ки имшаб мегузарад чиро интизор ҳастед аз Нурло Алиев ва Ҷоселеки? Мо аз Нурло Алиев иншааллоҳ пирӯзиро бовар дорем. Чихеле ки ӯ аввалин боеци аст ки дар ширкати аввалин боеци тоҷике аст ки дар ширкати бо нуфузи UFC қадам мондааст. Ҳамаи мо ҷавонон низ мехоҳем ки ба ин ширкат қадам монем. Мо аз ӯ боварии калон дорем. ӯ яъне роҳкушо барои ҳар як варзишгари тоҷик, барои ҳар як ҷавон мебошад Нурло Алиев. Мо аз ӯ боварии калон дорем. Нурло Алиев бисёр маҳорати гӯштини тарзи озоди ӯ бисёр хуб аст. Дар муҳорибаҳои худ ҳамеша аз усулҳои гӯштини тарзи озод истифода мебарад. Ин барои ман худам низ варзишгаре ки аз гӯштин сар кардам, аз гӯштини тарзи озод, маҳорати ӯ барои ман бисёр шавқовар, бисёр интереси мебошад ки ман ба ӯ тамошо кунам, аз ӯ ягон чиз ба худам омӯзам. Хуб, ҳарифаш дар ҷиҷитсуи бразилиягӣ бисёр ҳам мегӯянд маҳораташ олӣ аст. Ин барои Алиев душвор нест ягон ё ки роҳи ҳаллаш ҳаст? Бале, мо аз бо дигар бразилец як муҳориба қабл Нурло Алиевро бо як бразилец Алвес тамошо кардем ки аз бисёр захватҳое ки ӯ Нурлоро дошта буд, Нурло бисёр ҳиссиёти хуб дошт, ҳисси хуб кард, бисёр хуб баромад. Ин тайёрии ӯ бисёр хуб гузаштааст. Айни ҳол мо аз саҳифаҳои иҷтимоӣ ӯ назар мебарем ки ӯ зиёда аз 3 моҳ мешавад дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тамринҳои худро мегузаронад. Тамринҳои ӯро мо нигоҳ мекунем, бисёр тамринҳои хуб аст. Мо боварӣ комил дорем ки ба ӯ ягон монеа намешавад ин ҳарифи амрикоиаш. Бале, ғалаба мекунад. Ман фикр мекунам ки дар дуюм раунд Нурло Алиев ӯро бо тариқи ТКО, яъне пеш аз муддат, яъне буғӣ кардану таслим шудан, ё буғӣ мекунад ё ин ки бо тариқи ТКО таслим мекунад соперникашро. саломат бошед.